инак дӯстон, ин рӯйхати давлатҳое ки шаҳрвандони Тоҷикистон дар соли 2020 бидуни раводид сайёҳат мекунанд. Дар ҷои якум Озарбойҷон 3 моҳ, Антигуа и Барбуда 1 моҳ, Армения 3 моҳ, Афғонистон 30 рӯз бо паспорти дипломатӣ, Барбадос 28 рӯз, Беларус бесрок, Гаити 3 моҳ, Гренада 3 моҳ, Гурҷистон ё ин ки Грузия бесрок, нимҷазираҳои Доминикана 21 рӯзи корӣ, Ҳиндустон 3 моҳ бо паспорти дипломатӣ ё бо паспорти корӣ, Ҷумҳурии Исломии Эрон 30 рӯз бо паспорти дипломатӣ, Қазоқистон 30 рӯз, Қирғизистон бесрок бо паспорти биометрӣ, Хитой 30 рӯз, Малайзия 30 рӯз, Микронезия 30 рӯзи корӣ, Молдовия 3 моҳ, Намбия 3 моҳ, Ҷумҳурии Исломии Покистон 3 моҳ бо паспорти дипломатӣ, Россия бесрок, Кореяи Шимолӣ бо паспорти дипломатӣ бесрок, Турсия 30 рӯз, Ҷумҳурии Узбекистон 30 рӯз, Украина 3 моҳ ва Кореяи Ҷанубӣ бо паспорти дипломатӣ. Дӯстон, дар он ҷое ки ман гуфтам бесрок, ин ба маъное ки ин давлатҳо аз мо раводид талаб намекунанд. Мисоле гап, Россия аз Тоҷикистон раводид талаб намекунад, барое ки давлатҳое ки раводид талаб мекунанд аз шумо хоҳиш мекунанд ки шумо биёед 3 моҳ. Барои шумо ягон чиз лозим нест, муддати 3 моҳ фақат регистратсия мекунед. Баъдан шумо бояд ҳамчун виза дар пишти паспорти худ бояд гиред. Аво давлатҳое ки ман гуфтам бесрок, уҳо аз мо виза талаб намекунанд, ба монанди Армения, Қазоқистон, Қирғизистон, Русия, Украина, Гурҷистон. Ба маъное ки мо метавонем дар ин давлатҳо ба регистратсия зиндагӣ ба по барем. Дӯстон, инак 30 давлати боқие ки мо метавонем дар фурудгоҳҳои ин давлат раводидро ба даст орем. Ба мисоли Бангладеш 30 рӯз, Боливия 90 рӯз, Восточный Тимор 30 рӯз, Гаяна 30 рӯз, Гвинея Бисау 3 моҳ, Ҷибути 1 моҳ, Иордания 30 рӯз, Камбоҷа 30 рӯз, Коморы 30 рӯз, Лаос 30 рӯз, Ливан 3 моҳ, Маврикий 60 рӯз, Мадагаскар 90 рӯз, Макао 1 моҳ, Мали 1 моҳ, Малдиви 30 рӯз, Мозамбик 30 рӯз, Непал 90 рӯз, нимҷазираҳои Кука аз 1 моҳ то 4 моҳа, Палау 30 рӯз, Самоа 60 рӯз, Сейшелӣ 1 моҳ, Сент Кист и Невис. Дӯстон, ин ҳам хеле давлат аст. Сент Кист и Невис яке аз паспортҳои беҳтарини рӯи дунё. Сомалӣ 30 рӯз ё 90 рӯз. Дӯстон, тӯли 20 солаҳо аст ки дар Сомалӣ ҷанг меравад. Ягон ҳукумати рӯи дунё ба шумо иҷозат намедиҳад ки шумо ба ҷумҳурии Сомалӣ паред. Того 7 рӯз, Тувалу 30 рӯз, Уганда 1 моҳ, Шри-Ланка 30 рӯз, Эфиопия 30 рӯз, Ямайка 30 рӯз. Дӯстон, ин давлатҳое ки ман ба шумо номбар кардам бидуни раводид ё бидуни виза аст. Шумо дар як чизро бояд шумо ҳатман дар хотир нигаҳ доред. баъзее аз ин давлатҳо шуморо фақат барои научная конференсия ё барои шумо ки мисли турист ба ин давлатҳо мебиёед ба шумо виза раводид медиҳанд. агар шумо ҳамчун турист набиёед, агар аксарияти аз ин давлатҳо метавонад ки ба шумо рад кунад ва визаро ба шумо надиҳад. барои ҳамин ҳар ҷое ки пеш аз рафтед ҳатман ба суханҳои моам боварӣ кунед
лек хонед. Дар интернет ҳамаи маълумотҳо ҳаст. пеш аз як ҷо сафар кардан ҳатман дар интернет дар бораи ин давлат, дар бораи сиёсати дохилӣ хонед ва бехатарии худро ҳатман нигоҳ доред. Дӯстон, то боздид. дӯстон, мехоҳед ки бисёртар саёҳат кунед? ҳатман лайк, комментария ва подпискаро зер кунед. аз мо бошад видео, аз шумо бошад лайк. касе ки лайк мекунад, иншоалло соли оянда саёҳати бисёр дар ватани ост.